Салом алейкум бародарони азиз. Ин қисми қафо, қисми пушти Макка мебошад. Бо диққат тамошо кунед. О, ҷое ки ман шумо рафтам, ку чанд рӯз меормам. Ана ин бозорча. Ана инҷам бо яке аз бозорҳои Макка мебошад, ки нархи наваш бениҳоят арзон аст. Ва ман дорам сум. 40 сум дорам. Чӣ мекунед? Форма? Бохам 40 сум намерафтам. Иҷа арзон намегум амаш. Бародаро бинед. Чаро хатин бародарому сар манзили ки мерем, модармон? Хатича. Иншаллоҳ мерем мебинем. Шуморо ҳам бо нишон медиҳем ҳамроҳи худ. Мардум кафтаро мебинам, ҳавасшон мекунанд ки съёмка кунанд. Бисмиллоҳ. Ин бозорам хай мо я нишон медиҳем. Биё тарафи бозор бурем. Бародаро нишон медиҳем. Бозори пушти Макка. Инҷо об ҳаст. Об бояд инҷо мехаридем. Баклашка ҳаст. Баклашка бояд мехаридем. Ҳар он чизе ки дар кор аст, инҷо метавонем харидорӣ намоем. Воҳ, ӯ тасвирам ин чанд ка калона. Она. Не зарча намегум, баргиша. Бисмиллоҳ. Даста ҳар ҷида нарасонӣ бача. А. Ана рост бура бача. Бошка пра. Во арзона. Хати ов шуда коша. Хина гирифтӣ? Хина ма куҷо дам, ана ёфтум амро. Оя, овқотам бошади. Ола исидем. Не крилиш. Креветки ҳам будай дидӣ на? Креветки. Ва мегӯям креветки намешнавам. Дар Арабистон креветки боша, нас креветки хӯрданаш ҳалол да. Хӯрданаш дуруст да. Не бозора. 10 сум. Хурмаҷо сум. Хурмо. Ина бародарои мо, ина худи ман, бародарони азиз, иншоллоҳ ки бозе бо яке аз ҷойҳои таърихии шаҳри Маккаро ба шумо нишон медиҳем, ки ҷое ки модармон дар ҷо хобида. Ина ҷои намозо. Макка бозора инҷо дастиса ҳам дора, якчанд дастисаҳои калон. Ҷо ҷои савдо Макка. Не охирда ҷои симкартафурӯшӣ ҳам ҳастанд. Инҷо симкарта метавонед бихаред. Як гурӯҳ мардум ҷамъ шудем. Гузаштанашам бепеш ход. Нигоҳ мекунем дар Арабистон чӣ хел мегзарем. Мошина рафтеста, на светофора, на остановка. Мошинам ки ман мекунем мегзарем. Бародаро гузаштестам, мо хел мегзарем. Занакон будана ба на ду кас ҳастанд тамом. Сози тағо даинҷа хоҳишманд дар касе ки мехоҳад мера, касе намехоҳад мера, зикри хича мекунем, дар гапсасаш хоб мера. Мо шукронаи худо тавоф кардем, намози пешин асра хондем, то шома як чарх мезанем, ина вақти холигида як чарх мезанем, мерем иншоаллоҳ ҷои таърихиро мебинем, бо пешкаш шумо мекунем иншоаллоҳ ки бо мегардем ба шом меоем. Танҷаи раҳбараи ин кӯчаҳо фақат ҷои фурӯшӣ, ҷои савдо, ҷои пухтупаз, ҷои зиёрат, ҷои намозхонӣ. Ҳамон қарӯзе ки мо ҷа гаштем надидем ки як кас қати як кас ҷанг кунад, як кас як каса дод бига, як кас аз як каса вағаз кунад, як кас як каса бига ки айҷа бихед, ауҷа биши. Надидем. Касе ки асабонӣ шид, анамин хелиш мекунанд, тамом. Сабр кӯ, бача. Тамом, дигар гап нест. Бародаро инҷаам буд румолфурӯшӣ, хеле румолҳо фурӯшӣ. Мардум дар таги кӯча мешинанд, мешинанд, мегузоранд, мегиранд, дига намекунанд ки ҷошон мераса, намераса, столда хеле парво надоранд столда шинанд. Авҷа гастиса боша, ин кӯча боша. Чӣ хел хушрӯ мега. Ин автобусҳои дуэтажа бар ина, якум этаж барои бор аст, дуюм этаж барои одамо. Ин бародарам бо дар инҷа расм кашидааст, навистааст. Ҳамроҳи мо боша рафтааст. Алҷазира хотел, меҳмонхонаи Алҷера, Алҷазира. Фақат як гастинсаи Тоҷикистоно мерасанд. Як кӯдакҳо хуш мебинед сар формаҳошона. Мо якум бор омадем. Просто чӣ хеле ки тӯҳфа ин падарка пеш омад, хуш омад гуфта гирифтем барои ҳама аҳлу байду оиламона як донаи ана Барои мардум ҳар хел туҳфаҳо гирифтем. Барои нафароне ки ҳоҷира зиёрат меоянд. Аммо Худо розӣ шава, насиб боша. Бием солҳои оянда боз барои аҳли байт аввал ба пурагӣ харид мекунем ва барои мардум боз иншоаллоҳ насиб карда бошад. Касоне ки дар Мадина омадан харид карданд, дар Макка агар харид мекунанд, боке надошт. Ино ҳамаш дар ҳолати дар вақти зиёрати ҳаҷи умра дар фарзӣ беҳтара Макка аз Мадина харид кардан, туҳфа харид кардан арзонтар мерафтанд. Дед, куҷо мерем иншоалло насиб боша? Насиб боша ҳозир қабристони Биби Хадича, зани пайғамбари аввал, зани аввали пайғамбари Худо ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, модари Фотима. Насиб боша ҳам қабристонро зиёрат мекунем, пас мегардем ба намози шом иншоалло. Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам худаш дар Мадина аст? Пайғамбари Худо худаш дар Мадина, дар масҷиди Набӣ дафн шудааст. Ҳамсари аввалиш пайғамбари Худо Хадичаро гирифта буд. Ҳамон вақт Хадича 40 сола буд, пайғамбари Худо 25 сола. Дини исломро қабул кард ва пайғамбари Худо ӯро дар никоҳи худ даровард. Бо ҳамон зиндагиро ба сар бурданд ва Фотимаи Зуҳро ба дунё омад. Ба дунё омад. Зани ҳазрати Алӣ? Бале, духтари пайғамбар Фотима дар мисл ба мисли пайғамбари Худо буд. Он қадар чӣ буд? Монанд буд. Имом Ҳасан, Имом Ҳасан фарзандони Биби Фотима аст. Ташаккур зиёд. Ин қабристон ба номи қабристони Биби Хадича. Машааллоҳ. Салават бар Муҳаммад. Ман бародаро, чӣ хеле ки шумо каме бошам маълумот фаҳмидед, маълумот гирифтед дар бораи ин ҷо. Иншоалло ки ба пурагӣ дар бораи ин ҷо маълумот мегирем, худо хоҳад. Ана агар дар байни намозҳо, намозҳои пешин ва аср ва шом, агар мо чунин ҷойҳоро нагардем, баъд шумо аз куҷо мефаҳмед, аз куҷо медонед? Ба ҳамин хотир бародарони азиз, мо ҳам аз момент истифода бурда чунин ҷойҳои муқаддас, чунин ҷойҳои зиёратӣ, чунин ҷойҳои таърихӣ мебием. Иншоалло ки атеист ҳам буда иҷа. Иншоалло ки мебием, маълумот мегирем дар бораи чунин ҷойҳо ба пурагӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. فقط لا يمكن الدخول ابدا هناك. محمد راح هناك. هذا كله ميمونان اخي. هناك خمو ميمونان. عجي عجي يلا نزل هناك. ما يصير يا اخي، يا اخي ما يصير. متقدی هم تقدی. بچه‌کو میریم. روسی 71,000 غیر روسی 81,000. اینم 16 فوریه نزدیکترین با عنوان برادران عزیز، دو نمود بولگانتور، دو نمود تور داره. یک تاش 56,000 با یک تاش 72,000. اکانوم داره و لوکس بگیم ده. دو نمود داره همین برادر. 71 000 Ҷазакаллоҳ. Ҳай маълумоти пуррара ба номраҳои телефоне ки мемонем дар болои экран маълумоти пурра метавонед гиред. Ҷазакаллоҳ. Ина бозорро наздик мешавем. Ӯ чия ӯ? Найшакар. Хуб ё? Найшакара. Амира меган, найшакара меган. Салому алейкум, бародарони азиз. Ин аст найшакар. Боз ба шумо нишон медиҳем. Салому алейкум. Бародарони азиз, ин найшакарро бинед, чӣ қадар овардагиам. Ана ира чӣ хел мехӯрам. Бози ба пуррагӣ ба шумо нишон медиҳем. Шумо ба фикрам ки дар ҳаётон хӯрдагӣ нестем. Барои ранги қамише. Ана ҳозир мебинем ҷа чӣ гапа. Соки найшакарро мезанем. Ина мошин қадими оранаш чӣ қадар бисёр аст. Бародаро, наворро давом медиҳем. Диққат бошед, ин бозори тарафи пушти Макка аст. Яки найшакар зур да? Хунукак буда. Якум бора хӯрдем. Қабру мехӯрем. Ина бародаро, медароем ба бозор. Ина бозор аст. Мазаш бад нест, ширин ай. Ай бӯй най мекунам. Қабезеб нест. Ина хурмо, ку хурморо нақ нақо кун. Ина бародаро, хурмо. Тарозуш. Arkadaş. Каме одаме аст. Ина савдогараш аз ра. Каме одаме аст ки аз ин хурмоҳо харидорӣ кунад. Ама хурмои ҳаҷва. Ҳамин дар ҳамунҷо ҳамун нарх буд 55 риёл. Ҳамин 60 агар 50 дар он боғам ҳамин нарх буд. ايش هذا واحد؟ لا اكل اعطيني خمسة أربعة. انا لا اكل. ҳама бихӯра бугӯ бифаҳма. ما شاء الله هذا গুজরাট হ্যাঁ আর আছে কার্টুন আছে নাই নাই আছে কি বলো নাই কিসে কার্টুন কার্টুনের অভাব নাই ҳамин Не, намегам ара, ҳар чӣ мега шури. Мада мумкин аст съёмка кардам. навай. Хуб ёҷа. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Мулоима я? Свежая. Не, баъзеш сахт аст. Биё. هذا كيلو 60 Акаҷон, инҷа бибро. Ҳам додинеки. Не, ман бояд ҷа бихарам. Биё матра съёмка кунам, ту бихар. هذا مال الازرق 55 55 қимати ҳамо 25 60 дигар. 25 نیست 25 نیست این 30 ریال خراب خراب يا اكا Як кило, як кило. Як кило 30 риёл? Килограмм. килограмм. Чӯ 30 сум ва яко 60 сум. 60 ای Ин 60. این سیم سیم. Ай, сем сем хуб. И другой, а? 10 كيلو يلا بسم الله بكم؟ 55 ريال No, خمسة. ҳаминҷо намегирем. Айҷа. Мош ҳамин чизо намеёбем дар торговый центр. هو هذا امانه مدينه كرمه غزال غزال خوبه فين ترى روسي. روسيا ما شاء الله تبارك الله روسيا كثير هنا يشتري Ду пураки. Ду намуд хурмо бояд бидем я намудш неста. Биё ки бо айҷа мерем мо мебинем. اه arkadaş يلا Рафтем намерем. Ча ин ҳай бигем хӯрем, ин ҳай чия? Хурмо шояд хурмо. Рафтем. Буромад дига намегирам. چند عمود خرما در اینجا. ایو میدونم آدم خرماخوار که میدونم راه بلدو میدونم کدام خرما نه خرمای بهترین خرمای خوبه. थोड़ा ना ऐसा मसाले भी तासे भाई बाबा अंगूर अंगूर तोयफी अंगूर एक दरासी हम میخرین نه ها انگورای میوه لیمون апелсин نه حضرت چی از زردآلو زردآلو در جا قیمت ای چی باشه نه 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 ای چی نام داره چیه ای چی بده فراموش کردم این ایساگه همجا یک چی بده فراموش یک چی بده بیا بریم اینجا سوداگروش زنگ بده گله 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 همین نرخ رو جمع میگیریم ماشین در 5 دلار میده. پرا بگردیم خوب مغازه را خبر بگیریم. بفایده. ببرید چی؟ برادران عزیز از اون طرف هم هست. دیدین؟ از من این طرف هم نوار برداری میکنم. آدم رو ما استاک روی میکنم. بعد میام نصیب باشه با میرم اون طرف با پراگی نوار برداری میکنم. بهترین میشه. آره که اگر ما قطعی باشم یا مرا نمیمونن که من نوار برداری کنم. میگن که رفتیم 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 تیز رفتیم رفتیم میگن. بعد من قفا میمونم. باید قفا نمون میگفتم تشک تشک رفته میگن. نه بردارن جای تسبیح است. یکی از تسبیح یکی از تسبیح‌های کلانترین از چلا چلا نقره باشه آهن چلا آهن چه نامده تسبیح هم چقدر کلانه برای رکلام تسبیح این چند پوله؟ 100 ریال؟ برادران باز دیگه همون تسبیح هستن. این 100 ریال است. اونم باز دیگر دیگرش هستن. تسبیح ها اینجا تسبیح اپتوم بنده تخچه نه برادران من میخوام با پراگی اینجا را با نوار بگیرم و پیشکش شما کنم. اما برادران ما خواستن که من یک جای همراه او روم. ولی چیکار که میدونم ولی وقت است با شما خیلی وقت است از آن نگفتم. با این خاطر انشالله که من میگردم با پراگی نوار برداری میکنم تا که شما از بازارهای مکه با خبر شید. Баъд раем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ин китоби Қуръон, мана ин расми Макка. Инҷа хеле чизо ҳаст. Инҷа хеле сумкае ҳаст ки дунаш пули баклашка. Че, ин чанд пул боша? هاي زمزم ها كم сумка. Баъдан инҷа ҳам овшай, ҳам бушкоша, бушкои обдор ва бушкои холӣ. Инҷа то шава шабдам кор мекунам, прожекторошона дидем? Шабдам кор мекунам, хеле бушкачиҳом ҳастанд. Нора оби замзам. Ов надора, замзам надора. 5 риал, 4 риал. А замзам қати? 5 кило. 10 риал. 10 риал, 15 риал. Ҷазакаллоҳ. На бародаро, акнун мегзарем тарафи Марва Барбершоп. Оҳиста оҳиста мегзарем, мерем ва тарафа ба пуррагии наворбардорӣ мекунем. Пешкаши шумо хоҳем кард, дӯстони азиз, бо мо бошед. Иншоаллоҳ беҳтарин наворҳо, беҳтарин ҷойҳоро мо наворбардорӣ мекунем. Ман ин бародармам тичкара пур карда бурда истам. Оби холӣ, қутии холӣ мебара, об пур мекунам, мефурӯшам. Аз замзам мегирад, замзам гирифтан бепула. Инҷа парикмахера. Барбаршопаш ин парикмахер мешавад. Оли вақт аст бар шумо. Иншоаллоҳ ман мегардам ба пуррагӣ инҷо наворбардорӣ мекунам, пешкаши шумо хоҳам кард. Бародаро, навора давом метем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷо боз брод ресторан будай ва ба Алсалам кафе будай. Ана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, дар инҷо бародарони мо омаданд ва маро даъват карданд ки бародар куҷо даӣ? Мо дар оби замзам биё. Агар ман дар оби ман дар назди бозор да мехостам ки бозорро ба пуррагӣ наворбардорӣ кунам, аммо бародарон ба инҷа маро даъват карданд ба чои замзам. Яке аз бародарон ман дигараш дар инҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман бародаро об гирифтастам. Баракалло, баракалло. Беҳтарин оби замзам ба қаб кардӣ, на? Сарчашмаша мегирӣ? Сарчашмаи оби замзам, а? Вақте сар мегӯм. На бародаро. Сарчашмаи оби замзам. Куҷо замзам? Ин ҳами дига ҷое ки оби замзам бе бидуни ягон добавка, на ҳатто хлор, на ай холодильник гузарондагӣ, на ҳеч, ҳамто мустақим рост ай чоҳ овардагӣ, ҳамҷо мегирӣ мехӯрӣ ки якаме мефаҳмӣ ки чия. Шояд баъзеҳоро хунук бихӯрад, то хунук нест. Аз чоҳ. Баракаллоҳ. Бародарони азиз, дар инҷо чӣ ки мебинед, бародарамон аз чой истифода бурда, дар инҷо торат карда истодан. На бародарон, баракаллоҳ. Бо баъзе одамое ҳаст ки дар инҷо танҳо об мегиранд. Ин чоҳ, чоҳи замзам ана ҳамин аст. Бародарон, чоҳро ба навор гирифтем, акнун мегзарем, мерем ба ҳамон бозоре ки мо ваъда додем ки ҳамон бозорро ба пуррагӣ ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Чоҳи замзам, ин чоҳи замзам ҳамин аст. Бародарони мо аз ин чоҳи замзам бисёртар аст, мехоҳад ки аз ҳамин оби замзам барад ки дар ин чоҳ хлор надорад. Филтроваться кардаги нест. Ҳам чӣ хеле ки аз чоҳ меброяд, ҳамон хел шафат мегӯям, боз зиёдтарак аст. Аввалаш худованд худаш баъдан обе ки аз чоҳ мебаранд, ҳамон. Баракалло. Аки куҷо мерем насиб боша? Шом соат чанда меша? Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Бародарони азиз, ина бинед ки сетошона киштам, яъне мақсад савдо намекунанд. Ана баъзеш киштан анҷа сетошона киштан, баъзеш ҳамаш рафтан, якташ мондааст. Инаш поли маҳкам кан магазина бинед, чӣ маҳкам кан рафтан. Инашам маҳкам сеча кишт буромад рафт. Ҳеҷ ки нест дар магазинаш. Ана инаш дар магазин шиштааст. Ана дигарош инашам шиштан. Инашам ҷои намоза партан дар пеши бисёршон шиштагиан, баъд намоза интизорам. Ана инаш оша маҳкам кардагиан. Ино маҳкам кардагиан нестан, дидӣ? Кам хел паспорт магазиншон маҳкам кардаги рафтагиан. Инош ҷои намоза дар магазиншон партааст. Анаиш аллакай намоза хондаша. Хел ба хластгоҳ чи астан. Ана иншоалло ки мо намоза мехонем, худо хоҳад додем. Чӣ гап мешавад аввал? Дар боло чӣ гап аст? Тараф бинем. Тарафа маҳкам кан масҷид рафтан. Инаш бошанд дар инҷо ҷои намоз пахта шиштан. Яшам ҳам хел. Ҷои намоз пахта шиштагиам. Ана бисёрашон маҳкам кард. Инаш шул ҳамҷа шиштаст, сигарету дошта. Об дар инҷа на об мепӯшанд. Инаш тайёр. Ана он ҷои ҷои намози пахтагиам. Мардум мерам мешинанд, намозша ҳамҷа мехонанд. Касе ки ҳамҷа намоз хонда баъзе ҷои намоза пахта. Бародаро Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Баъд аз намоза хондан, машаллоҳ, бинед бародарони азиз, аллакай света гирон кардан, светушна гирон кардан, савдора сар кардагиан. Ана аз инҷо мо да як ҷои намоз барои як бародара дар кор аст ва як тасбеҳ. Иншоалло насиб ин ҷои намози наст сабук бошад. Як тасбеҳ барои бародар дар кор аст. Намози ҷаноза. Сатр аст? 5 риал. Можно посмотреть? Я табину. И формача чанд риал? Як дона бина. тоҷикистони. Тоҷикистон, آره به زبان خودت فارسی، من فکر خودت افغانی. این چیه؟ نسوار. نسوار در بالا میکشی؟ کودکی است، نه؟ آره. کودکی است. چند تا دانه میخواد؟ نه بینم گفتم. برای بچه میخوای یا برای بزرگ؟ نه بچه. بچه از این بچه. بچه از این. هم 5 ریال. آره هم 5 ریال. این چند ریال؟ 10 ریال. نه بس درونش اینجا اینجا هست اینجا هست اینجا هست. جای نمازش نقص است؟ بفرما. شو بینم نقص؟ ببین کنا داره باز کار. جای نمازش نقص است؟ جای نمازش چون؟ باز کن باز کن اشکال نداره. دو تاش 15 ریال ها؟ دو تا 25 ریال. یک تا ای خودت زرنگی من زام زرنگی. بسیار خوب ده. خیلی خوشگله. این حریر حریر. نخ نیست. یک تاش ده ارزان نمیشه. چند تا دانه میخرید؟ با دو تا 15 ریال نه من خرید. دو تاش 15 ریال. من خرید دو تا 18 ریال. صد هست 2 ریال فقط. دو تا دانه صد 2 ریال. صد بیشتر نداری اصلا. کدوم رنگی میخوای؟ خسیس نشد. به خاطر 1 ریال یا 2 ریال خسیس نشد. منم یاد گرفتم تو خسیس نشد. من خسیس نیست. من میگم لتو حرف رسمی میگی من خرید 9 ریال فایده 1 ریال فقط. دو دونه میگیرم میشه؟ دو دونه بگیری 20 ریال. 15 ریال نمیشه؟ 15 ریال نه من خرید آقا جان. خودت راضی به ضرر من؟ اگر راضی به ضرر من باشه دیگه چی میخوای؟ برهانی برهانی میخوای؟ ما دو تاشا 15 خریدیم. بسیار بد گپ زدی. جزاک الله. برادران عزیز از برادران وطندار خیلی مشکل است هرچی خریدم برای اینکه خیلی قیمت میگم. در حقیقت ما همینا را دو تاشا 15 گرفتیم. در نوارها هست برای شما نشان میدیم انشالله. انا وطندارا انا خیلی یک تا گرفتن در کار برای ما. چند ریال باشد من داشته باشم تا ریال 40 ریال است. با فکر ما همگی 40 ریال دارم با برای رفیق خود رو پای گرفتنم. اگر نگیرم پای گرفتن شعبای خودم بهتر خوب دا. چند ریال است؟ میگم بخوام 16. میخوام 16. چه نفهمیدم چی گفت. آره برادران این است بازار بازار ماتریال سر فرما ماتریال لباسا. خیلی با فکرم که کفایه است برای شما. یکی باز اون طرف رفته بینیم. ای بیا اون طرف یک بار میرویم. برادران در اینجا مرحبا مرحبا مرحبا. اینجا همش دریالده. دریال دریال دریال. همش دریال دریال. اینجا دریال باشه. نه خیلی خدشه یک تباری. وزنین است. داری اگر نشکند این شیشه شاید که شکند در راه یکم خیلی نمی‌ریم. این از چند ریال؟ 10 ریال. ها؟ 10. 10 چند میشه؟ 10 ریال. 10 ریال. اینش 10 ریال ده. دریاله بر Як ҷойнамоз, як тасбеҳ. Бародарон, барои шумо тамошои хуб, диққат тамошо кунед. Як وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. أيها حجي مرة قتل مرة قتل مرحبا مرحبا. Şaka. Tarakti. Ya şaurma. Ya sot. Pizza. Нерв шаурма. Дай пора сок ош. تعال رجال، تعال تعال الشباب، تعال تعال تعال. لا kardeşim, خبره. لا جيت لفرشوشم. زمزم شما مشکل خود. دست در تمام او پس میره زبوش کنم. کجا؟ میشود از سعودان معلوم بعد از خوفتن یا بگیم شاو نداره کدام این معقول شد ساعت یک دی شام نماز خونی طواف کنی مسجد الحرام یه دانجا سعودان Чанд сумаи? Чанд пула? 25? 5 риёл буда ва дар шуд бахшам. Чанд сумаи? Телескоп чанд? Бисёр гирон ҷо шай. Охирон ҷои савдай бародаро ташна шидем. Мо мерем об хӯрӣ. Панотон ба худо. Бо ягон ҷо агар ба хат кардем, бо наворбардорӣ мекунем, пешкаш шумо хоҳем кард.